салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. ВАЗ 2115 аст бародаро. соли 2001 сол. сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6 инжектор. коробкаш механик, ҳолатш беҳтарин. мошин нахаду бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад. мотор, коробка хадавош соза, аккумулятори нав дора, 4 баллонш 80%, ҳуҷҷатош 4 моҳи дига муҳлат дора. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 14000 сомон мегӯяд. харидори алимошо бо савдо мешавад. касоне харидор ҳастед, марҳамат, рақами рӯи экран занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. Opel Vectra A аст бародаро. солаш 92 сол. сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш беҳтарин. мошин бародаро ҳуҷҷат дора. утилизатсия кардагӣ, мотор, коробка хадавои 100%, як 3-4 моҳ пештар мотор хадавоӣ кардагӣ, баллонош 80%. мошин бародаро на хадое, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, бародар дастро ошна сумдарконе фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Рашт. нарша 22000 сомон мегӯяд. харидори алимоша бо камтар муомила дорад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақами рӯи экран занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини аватив бародаро. Daiwo солаш 98, сӯзишвориш газ, кузов хчб, объем 1.1, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин мегӯяд нахадое, ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. нарша 11000 сомон мегӯяд. бо муомила дорад. касоне харидор ҳастед, марҳамат, рақами рӯи экран занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед ва бародароне ки мошин, хона, замин чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини дигари мо бародаро. ВАЗ 2114, соли 2004, сӯзишвориш газ бензин, кузов хчб, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш бениҳоят хуб. мошина бародаро соҳибаш ба хача тайёр кардагӣ, бениҳоят ҳолати хубда қарор дорад. дадари пеш электропакет, дарош пулхати бародаро маҳкам мешавад. мотор, коробка хадавои 100%, 4 баллони нав дорад. ҳуҷҷати солонаш ҳаст. утилизатсия кардагӣ. мошин на хаду бародар, фақат мешини ҳай мекунӣ, бародар дастарошна сум дар коре фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 24000 сомон мегӯяд. бо камтар муомила дорад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақами рӯи экранда занг занед. бародаро. ВАЗ 2106 пристаги будан. якта ёфтагим шаҳри хурҷанд. солаш 86 бародаро. сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 06, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин нахадое бародаро, ҳамаш мегӯяд 100% кор мекунад. мотор, коробка хадавои нав каракай. састаниш 100% бародаро, мегирӣ ҳай мекунӣ. 2 баллонаш нав буда бародаро. 2 баллонаш ҳолати миёна ҳастай.
танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш бучидагиянд. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нархаш 8500 бо савдо мешавад. Хайдори Анибоши бародар марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг зад. Як бародар Toyota Helios присидагӣ буд, як таёфтагим, солаш 97 сол. Сӯзишвори бародаро дизел, мотор 1.8, коробкаш механик. Ҳолати мошин бародаро, мошин мегӯяд мотораш задагии сӯйбаш. Намедонам ки мақсад рост мешавад мотор ё ки не. Бародар даст сум дар кушидагӣ сарошна фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нарша 25000 сомон мегӯяд. Хайдори Анибоша савдо мешавад. Варианти алишерам ҳастад ки ба ягон дигар намуди мошина бошад бародаро алиш мекунад. Ҳамаи расчёти ҳамин нарх дорад. Касоне хайдор бошед ки мошини алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. Ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамахи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро бораи дастгирӣ, бораи лайк ва обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наврҳои оянда.